ва чандин нафарҳо фикру ақидаи худшонро баён карданд ки зиндаву сарбаланд бошен касое ки заҳматҳои моро қадр мекунед. Каму как так што ҳами инҳоя гӯш накунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар бораи утилизатсия информатсияи нав дастрас кардем. Лайк монед, бо диққат то охирша гӯш кунед ва битонен видеоро ба дигарорам равон кунед. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ё берун аз Россия қарор доранд, агар ки шумо бихоҳед донистанд ки шуморо запрет кардагӣ ҳастанд аз Россия ё ин ки не, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, загранпаспортонро проверкаи запретҳои Россияро мекунад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо бозрасии давлатии автомобилӣ. Овозаҳо дар мавриди қимат шудани ҳаҷми маблағ барои нобудсозии нақлиётро яъне утилизатсияро рад карданд. Бозрасии давлатии автомобилӣ Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон нобудсозии нақлиёт ки шурӯъ аз соли 2024 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ситонида мешавад рад кард. Ин ниҳод гуфт овозаҳои аз 10 то 15 ҳазор сомонӣ боло рафтани нархи утилизатсия аз 1 апрели соли ҷорӣ асоси воқеӣ надорад. Дар ҳамин бора мо як видео кардагӣ будем ва чандин нафарҳо фикру ақидаи худшонро баён карданд ки ин суханон нодурустай ва дар ҳақиқатан қимат шидагиай. Ина бо як бори дигар официални даставерни информатсия. Мо ягон чизе ки информатсияи аниқ даставерни несе дар бораш гап намезанем. Ҳар чизеро ки пешкаш мегардонем ӯ чиз тибқи қонун пешкаш шидагӣ ҳастай. Ва имрӯз бозрасии давлатии автомобилӣ Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза тасдиқ кард ки нархи асосиш пештар чанд қайки буд ҳамун қадар шидагиай, мумкин 100 сомон то 200 сомон зиёд шидагӣ бошад дар соли 2025 аз сабабе ки нархи нишондиҳанда боло меравад. Тамом 10 000 ё 15 000 сомон шидани утилизатсия асос надорад. Аз раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ гуфтанд арзише ки қаблан муайян гардида буд яъне аз 5 то 40 нишондиҳанда барои ҳисобҳо тағйир наёфтааст, аммо маблағ барои пардохт тибқи нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 1 январи соли 2025 75 сомонӣ шуд ҳисоб карда мешавад. Нархи утилизатсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 то 40 нишондиҳанда муқаррар шидагиай. Паталог мошини қимате ки утилизатсия мешавад суми қимат меспорӣ 40 нишондиҳандаи нархаш. 40 нишондиҳанда 75 сомонӣ ҳисоб кунехтон ва ҷавоби аниқша мефаҳмед. Ва аз ҳама нархи камаш 5 нишондиҳандае. Гуфтаистам ки ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нестай. Қаблан маблағе ки муқаррар шидагӣ буд ҳамун хел истодагиай. Комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен ва обратно Россия диромада битонен, номерошон мебарояд, ҳамин шафёро шуморо метавонанд ки озодона граница баранд бигзаронанд. Али Тиҷаи нависонда: ака гапат надорам. Раҳмат барои хизматҳо. Зиндаву сарбаланд бошен касое ки заҳматҳои моро қадр мекунед. Баҳодур нависонда: салом акаи Сорбон. Дар бораи госуслуги регистратсия кардан камтар мефаҳмондӣ. Гуфти видео мекунам. Мо як проект дорем ба қарибӣ пешкаши шумо мегардонем ки ин проект бениҳоят хуб мебошад ба манфиати ҳамаи муҳоҷиро мебошад. Мисол дар ин проект мо тарзи истифодабарии госуслугираву проверкаҳои патент, регистратсияву депортатсияву ҳамаи ҳамин чизое ки ба муҳоҷирот дахл дорад мо дар ҳамин проект бигем ки ҳамада мефаҳмонем ва ҳама метавонад ки ҳамон проекта гирифта истифода бубарад баъдан ё ки дигаро дароӣ кунад дигаро гиранд истифода баранд. Аз пасаш ҳастем, шумо танҳо дастгирӣ кардан бигирем. Бародарои азиз, боварӣ дорам ки кори 90% одамо аз ҳамин проекти мо осон мешавад. Интизор бошем фақат шумо. Як нафари дигар нависондай: салом акаҷон. Ман патент кардам, пеш аз соли нав отказ биромад. Граница рафтам, мегӯям баъди соли нав ҳамаро авф кардам. Бояд сар биспорам, мешавад? Аннулировать шидагии патентҳоро дар назар дошта бошӣ. Ягон хел авф ба ин касо тааллуқ надорад, ҳеҷ касам авф накардем. Ғанизода нависондай: салом акаи Сорбон. Ман 27 ноябри ҳамин сол омадам аэропорти Жуковский. Отпечатки наспоридам. Ягон зарар дорад? Илтимос ответ бидед. Пешакӣ раҳмат. Ноябри соли 2024 агар рафтагӣ бошӣ, не, ягон зарар надорад бародар.
як нафари дигар нависондаи: салом акаи Шорумон. Ман 1 март отпуск ватан рафтам. Документҳо моҳи сентябра патент доштам, лекин афсӯс документҳома гум кардам. Агар паспорти нав гирӣ Москва рафта метавонӣ ё не? Пешакӣ раҳмат ака. бале метавонӣ рафта. як гапае ки вақте аз шумо мепурсанд ки ба чӣ хотир шумо паспорти нав гирифтен ва шумо ҳамира дуруст битонед фаҳмонда, ягон проблема намешавад, метавонед ки биред. Эрмамадов нависондаи: ҳамаш нағзае, каму как, так что ҳами инҳоя гӯш накунед. Бисёр гапоя войма мекунанд, так что гапои инҳоя гӯш накунед. Кадоме документ дорад 100% надорад документ кунад. Тамом. Ягон лични гап нест. Дигар зачем лични? Ин хелиёра даже гӯш намекунам ман. барои чӣ даромадаи канали ман агар ки ту гӯш накунӣ пати бадбахт? Ҳамин саволи мара ҷавоб дед. Ва барои войма гуфтестай иҷа ягон кас войма накардестай ё войма кунӣ ягон каса пул надодестай ки дуруғ рост ҳарчира гап занем мо. Ҳамин касе да маъқул нестай ку удалит кунен аз канали ма хитона тамошо накунен видеои мара. Ягон кас ягон тайтра маҷбур накарда ки видеои мара тамошо кун. иҷа одамои баақл, одамои баандеша, одамои хуб ҳастанд ки медонанд мара тамошо мекунанд ва ман барои ҳамво видео мекунам, ҳамвора ҳурмату иззат мекунам. аз талини одамое ки бадбахте ки вуҷуд дорад ба худованд меспоримшон. барои ҳамин камтар хитона ҳурмат кунед, як камтар одоб ахлоқи инсонгариро ёд бигиред. баъзе мегӯ ягон ҳайвон таваллудит карда бошад. ҳомидҷон нависондаи: ассалому алайкум. маро аз Вунукова 6 моҳ пеш аз аэропорт гардонданд. чӣ хеле фаҳмем запрет дорем ё ки не? ҳамаи линияҳоро дар назар дошта бошӣ барои фаҳмидан шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид мерай. тамоми чиза дар онҷа мегӯям барои шумо. як нафари дигар нависондаи: ака фақат огоҳ бошед. тоҷико. нафаҳмидам чира огоҳ бошем. ку огоҳ монку. агар гӯшот хушрӯ бифаҳма ба фикрам ки ман дар онҷа фаҳмондагиам аз чӣ огоҳ бошем. агар ки нафаҳмӣ тамошо накун бародар. як нафари дигар нависондаe ки ассалому алайкум акаи Шорумон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир саршидагӣ ҳаст ё ки не? ҳозир саршидагӣ нест. ягон ҳафта ё 10 рӯз вақт мондаe ҳозир. Раҷабова нависондаe: салом, ман соли 2024 омада будам. документ надорам вообще. не ки кор намекунам, лечение мекунам. граница равам барои табобат. гуфта гузарам мешавад. граница таксиое ки мо тавсия метаҳем ё ки хитон таксиои боваринок дошта бошем, ҳамво қатӣ бирен хубтар аст. мисол ягон одами нав қатӣ мерен границаро мегзарен ки абрад даромада наметонен. гап сари масъаларо меравад. ҳамаи чиза, ҳамаи нозукира хуб аҳамият бидем ба ҳамин хотир. зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.